15 декабр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Вахш маркази агрологистикаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Восток-1-ро мавриди истифода қарор доданд. Маркази агрологистика аз сардхона, коргоҳи коркарди мева, банду басти он ва истеҳсоли карбос иборат буда, бо саҳми соҳибкори ватанӣ Абдухолиқ Саидов ва ҷалби сармояи шарикони рушд барои нигоҳдории 300 тонна маҳсулоти кишоварзӣ бунёд гардидааст. тавассути хатҳои нави технологияи коргоҳ дар як сол қариб 80 тонна мева коркард карда мешавад. Дар коргоҳи коркарди мева, бандубасти он ва истеҳсоли карбос барои 18 нафар ҷои кори доимӣ муҳайё шудааст. Ашёи хом аз ҳудуди ноҳияи Вахш ва дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дастрас карда шуда коркард ва бандубаст карда мешавад. Дар маркази агрологистикии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Восток-1 дар маҷмӯъ қариб 30 нафар бо шуғли доимӣ фаро гирифта шуданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи маркази агрологистикии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Восток-1 аз намоишгоҳи маҳсулоти саноатӣ ва кишоварзии ноҳияи Вахш боздид намуданд.